салом дӯстон, айни замон дар Ленинград қарор дорем, ноҳияи Рудакӣ. Дар ин ҷо гардиши Ленинград, гардиши фабрика ва рост роҳ ба сӯи 46 микрорайон ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад, дар ҳамин бино. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз нӯ ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар шашум ошёнаш ҷойгир аст дӯстони азиз. ман ҳамин подъезд лифт дорад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоати 51 метри квадратӣ дар шашум ошёнаи бинои навастрои худи бино аз нӯ ошёна иборат мебошад дӯстони азиз. дар бино лифт ҳаст, ба наздикии лифта сар метиҳам дӯстони азиз. ҳозир кам дар корҳои таъмири тамом мешавад, лифта сар метиҳам. трезои хона тарафи двори хонаи нигоҳ мекунад. бо таъмири нав таъмин аст, баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаи кардагӣ нест. навбормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. дар ин ҷо даромадгоҳ мебошад, роҳ аст. ошхона якум, дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона ва ҳуҷраи хоб, ҳамом ва ҳоҷатхона мебошад дӯстони азиз. ҳамому ҳоҷатхонаш алоҳида. ин ошхона мебошад дӯстони гиромӣ. ман ҳамин ҷои битишка трезаи байни ҳуҷрагӣ дорад. чӣ хеле ки мебинед, хона нав баъд аз таъмир аст. ҳоло соҳиби хона ҳама чизошона нагирифтагиам. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. трезои хона чӣ хеле гуфтем, тарафи двора нигоҳ мекунад. хона дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад дӯстони азиз, чунки дар наздаш бозорчаи Ленинград, бозорчаи фабрика, коллеҷи тиббӣ, мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. худи биноам дар назди роҳи калон ҷойгир мебошад. бо транспорт умуман мушкил нест. ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе транспорт зиёд мебошад, ҳам ба тарафи ноҳияи Рудакӣ воситаи нақлиёт зиёд аст. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст дӯстони азиз. ва дар ҳуҷраи хоб чӣ хеле ки мебинед, ман ҳамин қадар як ҷои холигӣ ҳаст. ин ҷоро метавонед ба ягон кабинетча кунед дӯстони азиз. утоқи корӣ кунед, стол, стул, компютер, ё ин ки метавонед ба гардероб табдил кунед дӯстони азиз. чӣ хеле ки дар шумо мақбул аст. ин бошад ҳамон, хона бо барф ва об таъмин мебошад. ва ин бошад ҳоҷатхона. нархи хона бошад 450 000 сомонӣ. боз савд мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ватсап дорад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.